Салому алейкум ва рахматуллоҳ. Бародаро хоҳарро дуо кунед дар ҳаққи ҳамаи гуда ки мо ноли оператсияаш медуроранд. Иҷада оператсия рӯи сар мешава иншоаллоҳ. Шумо омад умеди дуо дорем. Илтимос мо дар хориҷи кишвар қарор дорем. Ина гуда ки ҳозир як наркоз метиҳану медуроранд. Илтимос дуо кунед бародаро, илтимос. ҳамаи шумо хоҳиш дорем дуо кунем. Ягона духтармона касали дилиш ай тарафи ростай, ҷигариш ай тарафи чап, рагои дилиш чапай, гардиш хунуш кислород намереса гудака дилша ҷарроҳӣ гуфтанд тавинози мегиранша дуо кунен. Илтимос ҳамат хоҳиш мекунем дуо кунен. ки омадем хориҷи кишвар мо нафаҳмидем. Мора дига хел гуфта буданд. гуфтанд 12 то 13 ҳазор ҷарроҳиш мешавад. омадем 7200 доллари дига мега 6 рӯза пули палаташ меша. дар дури кадом аппарат инам хеле филипс чия мемонанд 7200 дига пули палат чизиш меша меган. маҷбур дига ягон роҳ надорем. забонхат навистем, паспортора мондем, гуфтем то 6-7 рӯза мекунем пула мондагишонам метем. илтимос дуо кунен бародаро, ҳоли худ мегиранам гудака оператсияда. дар ҳаққи мо дуо кунен ки якона духтар мона. ҳамаи шумо хоҳиш дорем дуо кунен. я дасти кӯмак дароз кунен ки дигар роҳ надоштем мо. ҳозир наки мегирам медуроранша дуо кунен илтимос. панаҳамат ба худо. илтимос дуо кунен ки ҷа дар вазмини ғалтидем ки худованд худаш осон куна. умед дорем мусулмоно дасти ёрӣ дароз мекунен. ё палата малатара мора нагуфтанд. Гуфтанд просто порог сердца омаде мега сложный порог сердца. дута рак шоли мегире мега ай чапашидаги рак декстрокардия меган. дил то хурдагиам ду рагай қафо мегиранд. аги шушу аортара ай пеш мечаспонанд. бо дуи метава оператсияш бо намедонам 3 сол пас мега агар чӣ шава. ҳама шумо хоҳиш дорем дуо кунен ки илтимос.